дӯстон, як маротиба дигар ассалому алайкум. Каме ором шудем, каме эҳсосото ором шуд ва акнун метавонем оиди ҳамаи чизҳо гап занем. Дар ин навор суханҳои Нурулло Алиевро пешкаш шумо мекунем ки баъди муҳориба ба Дана Вайт гуфт. Суханҳои Нурулло барои мухлисон ва билохира дӯстон, расман аввалин ҷанговар аз Тоҷикистон дар UFC. Табрик, табрик ва боз табрик дӯстон. чизе ки ҳамаи мову шумо дер боз шуд ки интизор будем. дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. инак дӯстон, чанд дақиқа пеш баъди ба анҷом расидани турнири Dana White Contender Series, президенти UFC Dana White ба ғолибони ин турнир шартнома бо UFC дод ва Нурулло Алиев соҳиби шартнома бо UFC шуда акнун расман ҷангвари UFC шуд. мо Нурулло Алиев даста ва ҳамаи шуморо табрик мекунем. ин рӯзи тарихӣ барои ММА тоҷик аст дӯстон. ҳозир боша суханҳои Нурулло ба мухлисон ва ба президенти UFC Dana White. ба ҳама салом, ман Нурулло Алиев аз UFC Epix. ба ҳама раҳмат барои дастгирӣ. ман дастгирии шуморо ҳис кардам. мо ин корро кардем. якумин ҷангвар иншааллоҳ аз Тоҷикистон. ба ҳама раҳмат. ва дӯстон, саҳифаи расмии англиси UFC дар Инстаграм ана ҳамин наворро гузоштанд. ма уқоби воқеиюм, уқоби тоҷикӣ, уқоби кӯҳӣ. ва дӯстон, дар ҳақиқат Нурулло Алиев исбот кард ки барои UFC тайёр аст ва ӯ дар ҳақиқат гурусна аст. уқоби гурусна. дӯстон, Нурулло ҳолу нав 22 сола аст ва бинем ки ӯ чӣ қадар таҷрибаи хуб дорад. боварӣ дорем ки ӯро ояндаи хеле ва хеле дурахшон интизор аст. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев рақиби худ Ҷош Уикро бо тариқи нокаути техникӣ дар якум раунд шикаст дод ва баъди муҳориба ӯ ба сӯи Dana White рафт. а Dana White бошад дар шок буд ва ҳолу ба худ омадагӣ набуд. ба Нурулло бо ангушти худ ишора кард ки беҳтарин. аммо Нурулло барои дигар чиз назди Дана рафт. суханҳои Нурулло чунин буданд: эй Дана, Дана, ма гуруснаем. ма ҳар рӯз тамрини сахт мекунам. ма гуруснаем. ба ман муҳориба де Дана. ма тайёрам ки ҳафтаи оянда муҳориба гузаронам. ба ман рақиб аз топ 5 де. ма тайёрам. ма тайёрам. ва дӯстон, Дана боз ангушти худро нишон дода гуфт гап нест. окей, окей. дӯстон, ва ҳоло ҳам ҷанговари бебоғ Нурулло Алиев акнун бо рекорди 7-0 карьераи худро дар UFC идома медиҳад. акнун Нурулло барои дигар варзигарони тоҷик, варзигарони ҷавони тоҷик бо ин кор илҳом мебахшад ва акнун ҷанговарони ҷавон боз ҳам тамринҳои худро ҷиддитар мекунанд, то ин ки ба монанди Нурулло дар UFC баромад карда номи миллат ва кишвари худро баланд бардоранд. дӯстон, лайк ва комментария мондан бепул аст. пас барои ин шербача лайку комментарии худро дареғ надорен. дар канали мо обуна шавен, дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем.